масъалаи ҳамлу нақли борҳо байни давлатҳои созмони аъзои созмони ҳамкории Шанхай 5 қатсайрҳоро муайян кардааст ки дар ин 5 қатсайр ҳам ҳамаи нақлиётчиёни аъзои ҳамкории Шанхай метавонанд фаъолият намоянд ва дар вақти фаъолият дар ин қатсайрҳо онҳо аз баъзе пардохтҳое ки дар сарҳадҳо нисбати соҳибони автомошинаҳо ва истифодабари роҳҳои автомобилгар ситонида мешавад озод карда шуданд ва ин шароит фароҳам меорад ки интиқолдиҳандагон ёки нақлиётчиёни мо ки дар ҷумҳурӣ ва ҳамлу нақли байналмилалӣ машғул аст метавонанд аз ин қатсайрҳо дар мавриди пайдо кардани бор истифода баранд. қатсайр тариқи қадом ва он қатсайре ки мо дорем аз он чизе ки аз Кулма меояд ин дар ҷумҳури мо қатсайрҳо аст ки аз шаҳри Урумчи давлати Хитой сар шуда ба ҳудуди Қирғизистон то ҳудуди Ӯзбекистон меояд. қатсайре ҳаст ки аз Урумчи сар шуда ба воситаи Қазоқистон ба худи Федератсияи Россия меравад. қатсайри дигаре ҳаст ки аз худи Чин сар шуда ба ҳудуди Қазоқистон аз болотари Чин сар шуда аз Урумчи аз дигар шаҳрҳо ба худи Федератсияи Россия меравад ва аз ҳамин қатсайрҳо ҳамаи нақлиётчиёни ҳамаи давлатҳои аъзо метавонанд истифода баранд ва дар заминаи се омадааст ки дар онҷо комиссияи махсус ташкил дода мешавад баъди ба расмият даровардани ҳамин аз тарафи ҳамаи аъзои иштирокчии шамили формо ва ин комиссия вазифадор мешавад ки гузарише ки ҳамин нақлиётчиёне ки дар ҳамин қатсайрҳо фаъолият мекунанд сода карда мешавад. вақте аз пардохтҳо озод мешаванд ё сода карда мешаванд ҳамлу нақл ин ба нархи бозор ягон таъсире метавонад дошта бошад? ин метавонад ба нархи маҳсулоти интиқолшаванда таъсир расонад ва метавонад вақти сарф кардаро дар ҳамин қатсайр кам кунад ки ин дар интиҳо барои кашондани зиёди борҳо намерасад. то имрӯз теъдоди нақлиётчиён гуфтаи шумо раис масалан теъдодашон дар ҷумҳурӣ барои ҳамлу нақли боркашон чанд қадар 25 ташкилоти нақлиётие ҳаст ки ба ҳамлу нақли байналмилалӣ рухсат доранд ва ин ва ҳамаи нақлиётчиёне ки аз тарафи ҳамаи давлатҳое ки ба ҳамлу нақли байналмилалӣ фаъолият мекунанд қоидаи махсус доранд. рухсатномаҳо дода мешавад. рухсатнома аз ду тараф рухсатнома барои интиқоли фаъолият дар ҳамин бозор ҳар як ташкилоти нақлиётӣ иҷозатнома мегирад ва ин иҷозатнома тавассути вазорати корҳои хориҷӣ ба дигар давлатҳо мо дар аввали сол ина пешниҳод медиҳем. устод мушкили аслӣ барои нақлиётчиёни умуман дар ҳамин самти ҳамлу нақл чӣ буд то имрӯз? мураккаб буд? мушкилият дар он буд ки ба ҳар ҳолат дар вақти фаъолият кардан дар гузаргоҳҳои сарҳадӣ сохторҳое ки дар онҷо мавҷуд ҳастанд якчанд сохтор ҳастанд ва онҳо маҷбур буданд ки вақти зиёд сарф карда ҳуҷҷатҳоро ба мувофиқа гузаронанд. ҳозир комиссие ки дар заминаи се меомадааст ин комиссия созмон дода мешавад ва ин комиссия вазифадор карда шудааст ки ҳамин протсессро сода гардонад ба тариқи як муроҷиат бидуни акно мегӯем як муроҷиат ҳамин кора барои монанд ки вақт дар ҳамин гузаргоҳҳои сарҳадӣ вақти камсар шуд. ин як масъалаи дигар он аст ки дар ҳудуди давлатҳое ки дар инҷо номбар кардем иҷозат аст ки то як масофаи муайян нақлиётчиҳои мо баромада метавонанд ҳамон зиёд не